Салом алейкум бардорон алислом. Имрӯз число 21 феврал иншоаллоҳ насиб ҳамин мошин уже пага саҳарӣ бор кардан дабиват кардан сар мекунем. Насиб хай успед кунем пага бега ё 23 саҳарӣ меброя мерава. Ки бор дора марҳамат занг занед 964 305 99 99 занг занед ай 100 кило зиёд боша мерем мегирем мебем бора. Ина бор бисёр радонҷонон ай Москва под Москва ай 100 кило зиёд мерем мегирем. Тоҷикистон беғарзи Помиру Панҷу Хуҷанд ҳама ҷо доставка дорем радонҷонон. Марҳамат занг занед 964 305 99 99 ина мошино барои доставка любой бора мерем мегирем мебинем радонҷонон. Ҳаракат кине 23 отправка ина марҳамат. Сразу мебиёрем бор мекунем боротона роӣ мекунем радонҷонон. Кида холодильник кида стиралка дорем, стиралкаи 8 килога 6 килога дар кор боша марҳамат занг занед. Ина 8 килого 8 кило состояниш беҳтарин почти новое состояние. Ина ин дита 8 килога 15000 ай. Ина якта 6 килога дорем бошай и 12000 ай. То Тоҷикистон ҳамин нархай 15000 метен упаковка мекунем. Ин ҳамин 23 ин ҳамин фурада бор мекунем роӣ мекунем иншоалло 10-12 рӯз пас қабул мекунем. Панотон бар худо ки бор дора марҳамат занг занед 964 305 99 99 ки дар ҳамин канал подписатсия кунед радонҷонон. ҳама навигари бору холодильник фурӯшид мақсад стиралка фурӯшид дар ҳамин канал меброям. 964 305 99 99 ай 100 кило зиёд мерем мегирем. Любой минтақаи Тоҷикистон доставка дорем.